мақомоти тоҷик писари 5 солаи Сафаргул Одинаева сокини ноҳияи Муъминободро ки бо гумони зархаридӣ дар Афғонистон боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод шуд, ба тарбияи бибиву бобояш супурданд. Сафаргул Одинаеви 34 сола 2 моҳ қабл ҳамроҳ бо писарчаи 5 солааш Умар ва ду шаҳрванди дигари Тоҷикистон Хушнуд Махсумов сокини 33 солаи ноҳияи Сор ва Ҷамолдин Ҳасанов сокини 31 солаи шаҳри Душанбе дар Афғонистон боздошт шуд. Мақомот рӯзи 11 декабр гуфтанд ки ин се нафар аз Русия ба Эрон рафта аз он ҷо бо шиносномаҳои афғонӣ вориди вилояти Нимрӯзи Афғонистон шуданд. Сафаргул пас аз ҷудо шудан аз шавҳараш 6 соли пеш барои кор ба Русия рафта буд. Писари 5 солааш аз шавҳари дуюмаш будааст. Мақомот низ мегӯянд ин се тан дар Русия бо ҳам шинос шуданд. Андам Одинаев падари Сафаргул рӯзи 11 декабр дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт духтараш дар тамоси телефонӣ мегуфт ки дар Русия шавҳар кардааст. Волидони Сафаргул чанд рӯзи пеш бо ӯ дар як боздоштгоҳи Душанбе мулоқот карданд. Андам Одинаев баъд аз дидорбинӣ бо духтараш гуфт барои ӯ ҳадаф ва нияти сафари духтараш ба Эрону Афғонистон норӯшан мондааст. Инчунин падарафзуд духтараш зиёд суҳбат накард ва дар ҳолати эҳсосотӣ буд. Гуфт ки ота ҳамин хел гумроҳ шуда рафтам, намедонистам ки ба куҷо меравам, хеле гирист, гуфт Андам Одинаев. Пайвандон мегӯянд то 4 моҳи пеш Сафаргул аз Русия тамос мегирифт, вале ногаҳон тамосҳояш қатъ шуд. Дертар мақомот ба онҳо гуфтанд ки духтарашон дар Афғонистон боздошт ва ба Тоҷикистон оварда шудааст. Райҳонгул Бобоева модари Сафаргул гуфт духтараш дар суҳбатҳои телефонӣ мегуфтааст ки дар Русия бо марде бо исми Аббос оила барпо карда баъдан соҳиби писар шудааст. Модар гуфт дар бораи зиндагиву ҷавонбинии духтар иттилои зиёд надошт. Модар бовар дорад ки духтараш фиреб хӯрдааст ва умедвор аст ки додгоҳ инро ба назар мегирад. Дар ҳоле ки волидон дар бораи саргузаштҳои духтарашон иттилои кофӣ надоранд, мақомоти интизомӣ Сафаргулро бо гумони зархаридӣ ва терроризм дар боздошт нигоҳ медоранд. Тибқи иттилои дарёфтӣ ҳоло дар зиндонҳои Афғонистон 3 зани дигари тоҷик нигаҳдорӣ мешаванд, вале Сафаргул аввалини онҳост ки пас аз боздошт ба Тоҷикистон истирдод мешавад. Пештар мақомоти афғон гуфта буданд ки дар маъбасҳои ин кишвар 3 зани дигар бо чунин ҷурм зиндонианд, вале намехоҳанд ба Тоҷикистон истирдод шаванд. Аммо ба гуфтаи пайвандони Сафаргул пас аз боздошт ӯ худаш барои истирдод ба Тоҷикистон ариза додааст. Хайрулло Озод муовини сухангӯи вазорати умури хориҷии Афғонистон дар як суҳбат гуфта буд то худи зиндониён ризоят надиҳанд бар асоси паймонҳои байналмилалӣ супурдани онҳо ба кишвари дигар ғайриимкон аст. Мақомоте ки бо парвандаи Сафаргул Одинаева кор мебаранд гуфтанд тибқи иттилои аввалия маълум шудааст ки ӯву ду марди ҳамроҳаш дар Русия дар канали радиои интернетии Зело бо ҳам шинос шуда аввал ба зоидони Эрон ва сипас бо ҳадафи пайвастан ба гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ ба Афғонистон рафтанд.